ба наздикии Дмитрий Медведев баромадашда гуфт ки қонуни нав яъне законопроект кор кардаистанд, бояд қонуни нав бирояд барои муҳоҷирон оиди заезд выезд карданашон ва буду бош. Яъне ҳама чизи муҳим ва чизи асосӣ барои муҳоҷирон ки заезд выезд мекунанд ва как раз границаи Қазоқистон нӯшидагӣ аст ва будубоши муҳоҷирон ё ягон осонӣ мешавад ё бо ягон проблемаи дигар. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Дӯстони азиз, имрӯз як ду мавзӯи хеле муҳим аст ба шумо мехоҳам бирасонам. Бо диққат бошед то охири навор моро ҳамроҳӣ кунед. Дӯстони азиз, дар офис ҳастем бо ҳамроҳи акаи Ҷурабек. Акаи Ҷурабек барои вайлбрес мардума тайёрӣ дидистааст курсоша. Дӯстони азиз, мавзӯи аввал мавзӯи ин аст ки мардум аз банкҳо қарз мегиранд, қарзошона наметиҳанд ва ами хел мехоҳанд гирифта бираванд Тоҷикистон. Дар аэропорт онҳоро чӣ интизор аст? Як. Мавзӯи дуюм шиносоӣ бо духтаракҳое ки дар Россия ҳастанд, дар ҳар хела чатҳо ҳам дига ай миллион зиёд шудагӣ ҳастанд. Шиносоӣ бо ҳамин духтаракҳо. Якчанд ҳодисаҳо аст ки ман шуморо гап мезанам. Офиси моро аҳволша бин. Кор дар авҷ аст. 13-14 та шогирдон меоянд мераванд дар ҷа курс. Ман дига офис равам ки ҷағам натиҳам таҷрубека. Мавзӯъ ҳамин аст ки одамо аз бисёрш аз ҳамин золотаи корона қарз мегиранд ва қарзошона надода мехоҳанд ки ба Тоҷикистон бираванд ва онҳоро дар аэропорт манъ мекунанд, аз роҳ мегардонанд, билетҳошон месӯза. Барои чӣ? Онҳоро дар аэропорт мефаҳманд ки онҳо қарздоранд. Агар шумо қарздор бошен ва ҳар моҳ додаиста бошен регулярна қарзотона ҳар моҳ ҳамин хел просто мехоҳен 10 рӯза Тоҷикистон биравен биёен, шуморо ҳеҷ кас ҳеҷ чиз намегӯяд. Шумо озод меравен Тоҷикистон гашта мебиёен. Вале агар шумо 3-5 моҳ додагӣ набошен қарзтона, аз тарафи золотаи корона шуморо дар суд барвақт додагӣ ҳастанд. Суд выезди шуморо маҳкам кардагӣ аст, яъне ки биромадани шуморо маҳкам кардагӣ аст ва шумо дар граница дар спискаи запрет доштагиро мебироед. Шуморо аз раҳ мегардонанд. Албатта офис дар омадем инедам ғалоғула рафтестааст. Акаи Ҷамолдин аст, менеҷери Алабум. Акаи Жодиёр аст, Алабум авиакасса. Ин ҳамин кас қад шумо гап мезанад ҳар рӯз. Кассирои мо я бародарои мо инҷа хай инаи соатҳои даво ки вақти намоза нишон метиҳад. Дӯстои азиз, ман агар ҳамиёро реклама накунам ё мара ай офис сир мекунанд. И айфоношон аст. Хоб дӯстои азиз, дар инҷа якам компанияи даво инаи хел почта карда доруҳои шуморо равон мекунанд. Агар шумо хоҳед ки ягон дору харидорӣ кунед, инаи дору барои фарбешавӣ, иш барои дарди гурдаҳо, иш барои дарди меъда, барои дарди миёну пою устувонҳо, инаи хай чорни тумин, барои фарбеш шудану хароб шудан, барои мардинагӣ, барои ҳамаи чиз дар инҷа доруҳо пешкаши шумо карда мешавад. Метавонед ки занг зада харидорӣ кунед. Дӯстои азиз, дӯстои азиз, узри бисёр агар ман ёро реклама накунам, ё мар дар офис дига раҳ наметиҳанд, ҳарчанд ки шогирдои ман бошанд. Хоб дуюм мавзӯи ин аст ки аллакай ман сета дела ами ҳозир действующи сета дела медонам ки даводаи суд кардаистиянд. Чӣ кор кардагиянд? Севулиш қатъи чӣ кор кардагиянд? Ҳамагӣ бо духтаро переписка кардагӣ ҳастанд, ӯ рақам додагиянд ва даъват кардагиянд бо ҳамхобагию ба ҳамин хел корҳои фаҳшу фоҳишагӣ. Баъзе моментҳо ҳастанд ки вомехӯранд бо духтараҳои ёш, бо баъзе моментҳош аст ки вомехӯранд бо ҳамун яъне занҳои фоҳиша. Дар ҳар ду ҳолат ҳам айболои шумо шикоят карда мешавад. Шуморо вақте ки даъват мекунанд ба ягон ҷо биёен вохӯрӣ гуфта, шумо меравен, ҳамунҷода шуморо духтарҳо неву одамо интизоранд ва одамо шуморо чӣ хеле ки бачаҳои кӯча мегӯянд парпечон карда мегиранд, мебарандтон отдел. Ҳозир ман сета дела медонам. Сета ки мадам муроҷиат кардагиянд ки ака ҳабибулло ягон роҳуш ҳаста, ягон адвокати нағз мешиносӣ мақсад ки мара ёрдам кунею, ягон адвокати нағз мон бите чӣ кор кунем амиёро наҷот бидиҳем. Дӯстои гиромӣ, агар шумо мехоҳед зан бигиред, ягон зани баномус, ягон зани ҳалол покиза кофта бигиред, хеле ай интернет наковен. Баъд нафарҳоеш ки бо мерен дар даъват мекунанд, баъзе бачаҳомона мебаранд дар як хел махсус кафеҳо аст ки дар о кафе шишта як чизеро ки мехӯранд ҳамагӣ хуб шавад 3000 рубл, лекин мешавад 25000 45000 рубл.
ва дар уҷа агар нати ҳар як рекетҳо ҳастанд ки баромаданӣ намемонанд ва бо болои иш шикоят карда наметавонӣ. Уҷада даже ҳамун нафарҳоам ки одамои мисол мақомотҳои қудратиам ки биёянд дар гирди атроф одамои худшонанд ҳамун район овора ҳеҷ чиз намегӯянд. Шумо дар бало мондагӣ ҳастед. Бисёри бачаҳои мо бо берегистратсия бе патент софи нами нелегалниянд ҳамун хали ҷо мерафтагиҳо бо ора огражат мекунанд ки ёзи ма пулис файрод мекунем дига вая ларзаш мегирад. Дурӯғ намегӯм дӯстои азиз. Бовар кунед лично мара ягон 4-5 касаш занг зада муроҷиат кардагӣ аст, аммо дар ҳолати гармии ҳамун кор акай илтимос ягон виручат кун амҷа ма амҷа бибурам гуфтагиай. Яктаи дигаш хонаи ҳамун фоҳишаҳо рафта қатишон ҷанҷол хӯрда телефони ҳамувора бо гирифта гирехта хонашон меояд. Ана баъд ақлиш кор мекунад ки яке айёриями телефон мара наёванд. Занг задаеса ай ман маслиҳат мепурсад ки ака ман хали кор кардам мара чӣ маслиҳат метиҳӣ? Ман гуфтам ҷура ман корот кати ягон маслиҳат наметиҳам та. Барои ҳамин дӯстои азиз, падарои мо, модарҳои мо, оилаҳои мо мора дар Тоҷикистон мунтазиранд, мора ижрат кардаистиянд. Иқа бетоқат шудагӣ ҳастен, зан бигирен, зани ҳалоли покиза бигирен, накунед фоҳишагӣ. Ва нафарҳое ки мехоҳем ки банкора агар фикри хитон қатед чумарид кунед банкора фреб кунед, пул мегирен аюҷа надода мехоҳем ки бизанем биравед Тоҷикистон. Дониста бошем ки ино шуморо дар суд метиҳанд ва суд делаи шумо дар уҷа безеб мешавад. 3 моҳ 4 моҳ гаштагӣ боша агар уҷа успед мекунанд ки шуморо запрет на въезд монанд, лекин агар сари вақт бигирезем биравен аллакай шумо дига омада наметавонед, вазъиятонро безеб мекунанд. Не толка аз банкҳо, аз куҷои қарздор бошед, агар аз сим карта аз ягон ҷои фарқ надорад, шумо ҳами қарздор шудагӣ бошед, агар дар номи шумо боша, агар надода гирехтан илоҷ нестае дӯстои азиз. Чунки агар бигирезиам бо як рӯз на як рӯз Россия омаданат дар кор аст. Аз аэропорт қапида бачаҳоро баъзеша делаи ҷиноӣ кушоданд барои гирехта рафтанашон Тоҷикистон. Хуб дӯстои азиз, ташаккур ки бо мо ҳастен. Ба наздикӣ Дмитрий Медведев баромада шуда гуфт ки қонуни нав яъне законопроект кор кардаистанд, бояд қонуни нав бирояд барои муҳоҷирон оиди заезд въезд карданашон ва буду бош. Яъне ҳама чизи муҳим ва чизи асосӣ барои муҳоҷирон ки заезд въезд мекунанд, как раз границаи Қазоқистон шудагӣ аст ва будубоши муҳоҷирон ё ягон осонӣ мешавад ё бо ягон проблемаи дига. Ҳамин ки қонун биромад, ман шуморо ҳатман огаҳ мекунам. Обуна шавед дӯстои азиз дар шабакаи мо, касе ки обуна нестанд, ва навори моро подписа кунед ки дигарҳо ҳам огаҳ шаванд аз хабарҳое ки ҳаст имшабу рӯзҳо. Барои баъзан коромона ба шумо реклама мекунем дӯстои азиз, сахти баъд таъқиб накунед. Ин зиндагӣ аст. Шумо дар небуда ки реклама мекунем дига, чунки дӯстои мо шумо ҳастем. Мо шуморо чизи ғашт, чизи безеб, чизи зарарнок реклама накардаистем ки масалан авиакасса дорем, телефону чизҳо ва доруҳои гиёҳӣ ки ҳамашон аллакай 3-4 сол шуд кор кардаистанд. То ҳозир ягон каса зарар надодем, то ҳозир ягон кас аз пишти мо скори помощи файрод накарда ба инсон нарафтагӣ аст. барои ҳамин хотир беташвиш бошен. Бачаҳои мо ҳар чизе ки шумо мехарен дастафкош то тамоми деҳоту кунҷу канори Россия бурда мерасонанд. Худо нигаҳбонтон бошад барои дастгиритон то наворҳои оянда.